салом алейкум дӯстони азиз, салом парпичкон. ҳазор раҳмат дар ҳаматон бародарое ки дастгирӣ ки 1300 та парпичкам. ай ҳамаи шумо миннатдорам бародаро. Зинда боше, саломат боше, дар паноҳи Аллоҳ боше ки ба дастгирии шумо 1300 та парпичка агем. Як хилош бародаро мегӯянд парпичкаҳо аввал зора нола мекунанд, бародарои ғариб тамошо мекунанд, дамун бародар бисёр одамоша дастгирии шумо пешравимо мекунанд, баъд пгаша ягон чи да занг мезанӣ мегӯй ака амира ё сабшеш акам видеои мара ё мегӯй ягон сухан гап за майли мега ва ҳамон қатӣ намекунад ё 1000 рубл эрс мега гузаронем бисёриёша ма дар назар дорам ё барои реклама кардан кадмояти бародар сабшеша мекуне ё ки каналото ягон чи мекуне бародарҷоно номерома мемонам номерои имо вайбер ватсап силкаи канал тарои ки бародаро сабшеша мекунем рекламашани мекунем ягон сум дар кор нест. ҳамин дастгирии шумо бародаро пешравии мо аст. худованд нигаҳдорту боша бародарои ғариб бародарое ки дар ҳамин ҷо ҳастед тамошо мекунед видеои мара зинда бошед саломат бошед. ман ҳамаи шумо миннатдорам раҳмат мегӯям. як бародар зур бизане бародаро ягон амра биём иншоалло ки дар план ҳаста кинора барои бироварданаш. рости гап кинора ман тайёрам мебирорам просто амро нестам ё пранк бировардан ягон чи ҳамаш ба телефон ҷлис аст. ӯ бародарое ки мебинӣ парпичкаҳошу хестага ҳамашу во хай српан рости гап хай ҳаматон медонед. иншоалло морани ҳамин ташем парпичкони бухезан я майдад пешравӣ шава худо хоҳад компютерам мегирем камерара мегирем бародаро ҳама чира мегирем иншоалло бо пешравӣ зиёдтар мешавад. дастгирии шумо пешравии моe бародарҷоно. ман мехоҳам гуфтанем ки ҳамеша чӣ хизмате бошад иншоалло раҳмон номероро дар инҷа мемонад имина ягон хизмат бошад. яде бародар гу нехи браина мисол ягон чира симат кард аму каравод гуфтан яде чи гуфтан рости гап натунистем кор доштем бахшиш даву бародаране ки бисёр да комментаро меназа ака рафтӣ қай айла иншоалло раҳмон ки меравем ва қарибӣ кор бор бисёр ай рости гап се гуфтаи се баъд и видеои мара мегам барои чия и хеле ҳама чи дорад и видеои ма самд 91 номи каналам и бародаро туяни мепарту як хеле одам мега туя пард як хеле одам мега брат мисол молора парту пранк и ҳама тарафаи рости гап чизе ки пардем хафа наше зиг наше ҳамаша барои шумо кайсем бародаро. ман мехоҳам гуфтанидем ки як бор видео кунам барои ин бародарое ки наган и чия и тоза уборка рафтеса мисол ягон чи да ҳашара ягон чия мекунам бародаро мухлисам хеле ман неш гуфта наметунам. кадмоест ки чизе гуфтане дар ҳамин комментар дар ин мине дар анми видео муне лайк ками ҳар як қадам тамошо кард я лайк бимуне бародаро ма бифаҳмам дизлайк мунде мара ҳеч читу намекунам мундан гирефт просто лайк мунде мефаҳмам ки барои пешравӣ шифрай тахтай мошинай чизе боша иншоалло мо мерем пешкаш мо мегардонем чени ами зури расидагимо бародаро дидем ки бекорем вақт дорем ҳиҷое бигем мерем рақамҳоро мемонам обязательно ватсап имо вайбер ватсап ҳастак сохранид кине барои сабшеша кардан 1000 рубл дар кор нест ягон копек дар кор нест. яде бародара гуфтам бисёри баъд мекунем гуфт мақсадаш ки ами сум бидаст аввал дастгиришу мекунем имина ма худам дар самара будам дастгиришу кардем ҳозир мегӯмш ки ҳамин хел мақсад дар самара мегуфти ҳамин хели омадем дар пештем ку як реклама ки ё як гап за ягон чи ки накесан короче отказ кесан ҳай яде таша нагуфтем кардан я 5-6 сабшеша кард 1000 раҳон барои бародаро ҳамун ягон чи кам намешавад бародарҷоно. дастгирии ҳамдигар бо хуб аст ай табги сабшеша ки ҳамдигарро бигирем иншоалло ки мешавад. зинда бошед сарбаланд бошед худованд ҳаматон нигаҳдор бошад барори кор. обязательно дар ин видео ҳар як лайки мондагӣ мо мефаҳмем ки шумо на самом дел парпички ҳақиқие. зинда бошед.